натиҷаҳои пешакии интихоботи парлумонӣ дар Қирғизистон бинобар нуқси техникӣ дар абзорҳои райдиҳӣ беэътибор карданд. Комиссиони марказии интихобот гуфт, ки сабаби хато дар овозҳо хатои фанӣ дар нармафзори қуттиҳои овоздиҳии электронӣ будааст. раиси комиссион Нурҷан Шайлдабекова рӯзи 29 ноябр барои ин хато аз ҳизбҳои сиёсӣ ва шаҳравандон узр пурсид ва гуфт, ки дар ҳавзаҳои интихоботӣ барои ҳисоби дастии оро шурӯъ кардаанд. раисҷумҳури Қирғизистон низ имрӯз зимни вохӯрӣ бо аъзои комиссион гуфт, ки мушкилии техникӣ бо айби кормандони комиссия ба амал омадааст. Содир Ҷабборов таъкид кард, ки дар интихобот тақаллуб ҷой надошт ва аз комиссияи интихоботӣ тақозо кард, ки иҷоза диҳад ҳисоби дастии бюллетенҳоро хоҳишмандон назорат кунанд. дар Қирғизистон 28 ноябр интихоботи парлумонӣ баргузор шуд. ҳизбҳои мухолиф натиҷаҳои пешакии интихоботро напазируфта ва мақомотро ба тақаллубкорӣ муттаҳам карданд. раҳбарони 4 ҳизби сиёсӣ Атамикен, ҳизби Озодӣ, Социал-демократҳо ва ҳизби Ваҳдати қавмҳо аз мақомот талаб карданд, ки натиҷаҳои интихоботро бекор ва интихоботи навро барпо кунанд. мухолифон комиссиони интихоботро ба он муттаҳам карданд, ки дар 40 дақиқае ки монитори ҳисобу китоби овозҳо аз кор монданд, овозҳо дуздидаву тақаллуб шуданд.